акнун якчанд саволҳо аз физика кор кунем барои маркази миллии тестӣ. Саволҳо аз соли 2020 дар сомонаи маркази миллии тестӣ нашр карда шудааст. Аз ҳамонҷо якчанд савол кор мекунам. Ва саволҳоро чӣ кор мекунам? Мавзӯе ки ба якдигар монандро интихоб мекунам, ҳа дар тест бошад ё ин ки дар мувофиқат ё ин ки дар саволҳои кушод. Мавзӯи як хелоро дар як видео сабт кардам, ҳаракат мекунам. Биёем кор кунем. Якум чи аст аз механика ва дар бораи кӯчишҳо. Дар инҷо мо 4 кӯчиш дода шудааст. Ин савол аз тест аст, саволи якум. Ва аз мо мехоҳад ки проектсияи кадом кӯчиш C2-ро, проектсияи ин кӯчишро дар тири Y муайян кунем. Дар кӯчиш хеле ки дар ихтиёр дошта бошед, самт хеле муҳим аст, яъне ба тарафи мусбат меравем ё манфӣ. Яъне агар ман тарафи ба X агар нигоҳ кунем, ба тарафи рост агар ҳаракат кунам, барои Y боло ҳаракат кунам, ҳамон вақт мусбат мешавад. Агар ба тарафи чап ё ин ки ба тарафи поён вектори ман нигоҳ кунам, ин ҳамон вақт манфӣ мешавад. Ва C2-ро нигоҳ кунем. C2 дар инҷо аст ва дар Y проектсионро боёбем. Аз чанд сар мешавад? Аз 4 то 7. Яъне ҳар якта так як воҳид аст. Яъне 3 воҳид ба тарафи боло мусбат аст. Яъне аз инҷо ҷавоби ман чӣ мешавад? А мешавад. Ман C-ро интихоб мекунам, чунки ба тарафи мусбат нигоҳ мекунам. Аз ҳамин мавзӯъ дар мувофиқат ҳам буд. Нигоҳ мекунем, саволи 3 аст, мувофиқ кунем. Дар инҷо 4 вектор кӯчишҳо дода шудааст ва онҳоро проектсия онҳоро ба тирҳои мувофиқшуда мувофиқ кунем мегӯяд. Аз якум сар кунем, нигоҳ кунем. S1 дар тири X мегӯяд, проектсияшро меёбем. S1-ро меёбем аввал. S1 дар инҷо аст ва дар тири X ҳар якта так як воҳид аст. Боз дар инҷо агар хато накунам 3 воҳид аст. Акнун нигоҳ кунед, тири ман ба тарафи манфӣ нигоҳ мекунад, ба тарафи чап нигоҳ мекунад ва ин чӣ маъно дорад? Кӯчиши ман минус 3 мешавад. Яъне А ба 4 тааллуқ дорад, ё ин ки аз инҷо вай кунем А ба 4 тааллуқ дорад. Давом мекунем. C2X. C2X яъне дар инҷо нигоҳ кунем, C ба боло ба X ба тири X проектсион мегӯям. Ба тири X нигоҳ кунем. Агар ба як нуқта мувофиқ гӯяд проектсияш, ин ҳам вақт ба 0 баробар аст. C4 ам агар нигоҳ кунем, ба тири X 0 аст. Дар як нуқта агар мувофиқ кунад проектсия ба 0 баробар аст. Яъне B 2 мешавад. C4 ба тири Y дар инҷо Y мегӯяд. Нигоҳ мекунем чанд воҳид рафтага. 1 2 3 4 5 воҳид ба боло, яъне мусбат мешавад ва ин ба чӣ баробар мешавад? Ба 5. C ба 5 тааллуқ дорад. Ва сеюмаш ба тири X чанд? 1 2 3 4 5. Бахш 1 2 3 4. 4 воҳид, ман 5 хат ҳисоб кардам. 4 мешавад ва D ба 1 мусбат аст, ба тарафи рост мекунам. Яъне D ба 1 тааллуқ дорад. Бо як бори дигар, кӯчишҳо агар ба рост ё боло нигоҳ кунад, ин мусбат мешавад. Ба тарафи чап ё поин шавад, ин манфӣ мешавад.